Агар як парвандаи ман маҳкам боша, ман ризо, моро ғайриқонунӣ мисол суд кунанд, ё моделҳои сохта моро сохта мисол моро суд кунанд. Лекин охир ҳазорҳо парванда дар миқёси давлат рафта истодааст. Ҳазорҳо парванда, як парванда бошад, ман мегӯям, ягон чи нест. Ман ҳар рӯз истоду, ай пеши ман 500-600 одам гузашт. Ҳамаша медонам, ки ай судяш, ки ай прокурор, ки адвокат, ки ай хеш таборш, ки дар хонаш, дар ҷоя, дар рӯи маводаи парванда чӣ гап рафта истодааст. Додари маро мегиранд, мебаранд, маҳкам мекунанд, мегӯянд, ин сири давлатиро вай кардааст, фош кардааст. Чӣ хели сири давлатӣ? Ай кай боз тақдири инсон, ҳукми инсон, ки дар моддаи 5 мегӯянд, ки ай ҳама арзиши олӣ астааст, сири давлатӣ мешудааст? Ҳеҷ гап нест, ин ҳукми суд аст, аз номи республика баромадааст, тамоми ҷомеа бояд бифаҳмад, тамоми дунё бояд бифаҳмад. Не, аз ман дар бораи додарам гуфтам, барои дастгирии додарам, ки қарори суд ва дигар парванда аст, қарори суд бомон ба хай муҳим мешавад. Ки не, вай қарори суд ман нагуфтам, муҳтарам, вай гуфтод, ки додари ман тафтиш парванда мо як нахост аст. Ман барои чӣ гуфтам? Парванда баъд аз шавҳарам чӣ? Муҳтарам суд, мо ҳанӯз як рӯз тавон гузарондем дар дохили СИЗО. Ман мисраҳои шеърӣ Мумин Қаноатро хондум, аз ҳамин дидаҳо ашк омад. Ду одаме, ки қатъи додари ман шидагӣ ҳастанд, ман дар ҳамон ҷо гуфтам, ки ман барои чи ин ду бачаро гуфтам ҳурмату эҳтиром мекунам, барои додари ман қатъи дар дуи СИЗО шидагӣ ҳастанд, дуи кресло. Мумин Қаноат мегӯяд, ки ба дида нақши рӯи ту, ба гӯш гуфтугӯи ту, ҳанӯз аз дидаи ман нарафтааст бӯи ту, бародари ман, бародари ман, бародари ба дилу ҷони барбаробарам. Вақте ман ҳамонро хондам, бовар мекунед, ман гирьям омад, ман ашк омад. Чӣ хел ман дар суд дар сухани охиронам дар бораи Ҷамшед нагӯям, вақте Ҷамшеди ҷонони моро инвалида Раҳмон Юсуф мебарам, маҳкам мекунад, прокуроре, ки савоб надорад, хар аст, хар, хар, хар мегузорад. Чӣ хел бочаҷон дар кор нест, чӣ хел дар кор нест? Ҷамшеда барои ман маҳкам мекунам, барои ман дар сухани охирон фош накунам. Ҳайвонора Mara, Шумо шинед, шумо хӯрок. Дору надорад? Не, дору дар кор нест. Ором шуда, эҳсосотро дода нашавад. Сурат тартиб тартиб Шумо мо аз ин асар пурсидем. Ақли солим худро истифода баред, мувофиқи суд аст. Таҳқири намояндаи ҳукумат ҷиноят аст. Санад тартиб барои шӯрои дахлдор суд ба маҳкум дахлдор равона мекунад. Хоб, ёро. Мувофиқи судӣ аст. Нисбати суд беэҳтиромӣ зоҳир накунед. Суда ҳурмати вақти суд гуфт ҳурмат суд ба ҷо биёред, қонун талаботи қонун иҷро карда мекунад. Дар таърихи мурофиа тартиботро вайрон накунем. Мо чанд бор шуморо огоҳ кардем. Эълонро гирифтем, огоҳ ҳам кардем. Ҷо шумо аз поёз рафтем, шумо зафар ки бен ҳурмат беэҳтиромӣ якдигар ба ҷо биёрем. Беэҳтиромӣ накунем нисбат якдигар кор кунем. Дар асл шумо адолат дар кор нест, актёрӣ кардан дар кор нест. Ин актёрӣ надорам. Актёрӣ надорад, так ором чӣ дар кор дигар парвандаро мо эълон мекунем пеш мо ки дигар парвандаро муҳокима накунед, дигар парванда набояд. Таъхир намонда ҳукуматро зуд мекунем. Муҳтарам суд, агар президент Шумо ёро тартиботи мурофиаро вайрон накунед. Кори дахлами оромонаи судаш мо хабардор кардем. Ҳама тонамои суд хестан ҷой омаданд дар ҷои. Омадам ки ба ёро бинам. Ба ёро. Яро пас наомад. На, ба ёро омадам. Ва ёро бас не актёриро. Ин ман актёрӣ надорам, муҳтарам суд. Доктор нагин. Мурофиаи судӣ аст, ҳамин тартиби осоишаи кории суда вайрон накунед. Дар ғайр аз он ки шумо ёро тартиби дохили мурофиаашро вайрон кардед, нисбати ҳайати суд беэҳтиромӣ кардед, тартиби кори осоишаи суда шумо хароб кардед. Як метр ҳастам хеста омадааст. Ба ғайри шумо шумо ёро ба ғайри парванда се чор парванда баррасӣ кардааст. Медонам, овардам чанд. 56 нафар ҷо кор кардааст. Парванда накунед. Одамо овардам, шумо дидам. Санад тартиб диҳем, суд мутаассифона барои шоҳиди худ дар халол барои беэҳтиромӣ дар толори маҷлиси судӣ ҳам нисбати намояндаи ҳукумат таъқиб намудан ва ҳам тартиби мурофиаро вайрон кардан, инчунин нисбати суд беэҳтиромӣ зоҳир кардан шумо ёро ва мақомоти прокуратураи Ҷумҳурии Тоҷикистон равона бошад. Ва мақомоте ки мана таъқиб кардааст рӯи кунем. Ёро мегӯяд ки гуноҳ надошт. Ёро ёро худо хушносӣ ман фаҳмондам ки парванда тафтиш аст, на худат, на ман, на як каси дигар ҳуқуқи давлат дахлот тафтиш кардан дахлот кардан надорем. Сабр кунем, тафтиш меравад, сабр кунем, қарори судиш бирояд. Ҳама мақомот ё ҷамшед шикоят мекунад, адвокат шикоят мекунад, дигар кас шикоят мекунад, фақат тартиби муқаррар кардаи қонун муайян шудагӣ ҳастанд. Бигӯяд ҳам қатъи кор кардан гирам. Не, вақте ки инсон муҳтарам суд мегӯяд ки арзиши олӣ аст, ин арзиши олӣ аст, тартибша қонун муайян кардагӣ аст. Ин чӣ? Шумо ёро нагуфт аз қонун ки ёро ҷамшед дар дигар парванда дар дигар мурофиа шуд ва муҳокима кунад. Не, мо гуфтодем ки бинобар он ки ман таъсир расона ба маҳкам кардем. Ман ин дафъа гуфтодам муҳтарам суд. Бен дахолат накунед ба тафтиши дигар. Ман медонам ки Далел ман шуморо гуфтам ки дар гапи хушки холӣ хати гап зан дар кор нест. Ман гапи хушк холӣ ман дораи шоҳидо дорам муҳтарам. Далел шоҳид бояд бирав дар парванда чаро дорам гирам. Дар инҷо бояд талаботи моддаи 12 муҳтарам суд арӯзи аввал қонун ки шумо ҳимоя кунед, ҳам хеле вазъият ба вуҷуд меояд, ҳеҷ кас ин чизро ҳимоя накард. Шумо ёро Он гапе ки ман гуфтам роҳбари давлат ҳам гуфтааст. Хеста нагуфташ муқобили роҳбари давлат митинг кардам. Ёро президент нисбат чӣ мегӯяд? Тартибша қонун муайян кардагӣ аст. Аммо равон адвокат дорам ё ҷамъ шудам, адвокат муроҷиат кунам, дигар кас муроҷиат кунам, дигар ҷой муҳокимаш аст. Инҷа мо парвандаи мушаххасе баррасӣ кардем. Он парванда ба ин парванда алоқаманд аст муҳтарам суд? Агар алоқамандӣ медошт, тафтишот мақомот муқаррар мекард, тартибша муайян мекард, мекард. Муҳтарам суд, мо тафтишот дидем, аввал тохир шуд. Ман ниёз ба асар шумо кушода достам, ман хонаи 150 долларро бардоштам. Рафтам хонаи давлата. Сучана ёро, бо гуфтесам ки Ҳамин қадаре ки шумо дар суд ҳуқуқ имконият мерасем барои татбиқи ҳуқуқҳо, ҳамин дар шигона кардан дар кор, вайрон кардан дар кори татбиқ нисбати суд беэҳтиромӣ накунем. Пеши раи шумо дар доираи парванда чӣ қадаре гапи мегуфтам ки доираи парвандаи худтон қатъӣ. Лекин дигар парванда қатъӣ, дигар тафсира на суд, на судшаванда, на адвокат, ягон касе ҳам худ дахолат надорад. Доираи моҳияти парвандаи худтон ман аз соати ду гап неста, ягон бо гуфтем не гап назан, бас кун. Ҳеч нагуфтам ку. Доираи мавзӯъ суд. Доираи мавзӯъ нест. Ман дар доираи мавзӯъ суд. Сучанда ёров, мо гуфтесам ки доираи парванда нест. Вай парвандаи алоҳида ҳаст, тафтишот рафтеста аст, барамад бараванд адвокат мегиранд, модараш меравад, касе ки ду намояндаи ҷамъияти чиз мегиранд, вай тафтиши худаш аст. Ай моҳияти ин парванда берун набуред. Додари ман аст, ай муҳтарам. Додари шумо ҳаст, вай парвандаи алоҳида аст. Мо аст, имона тарбият кардаги аст. Ёров, ҳеҷ кас инкор намекунад, модари худ буданд, бародари худ буданд. Лекин бо гуфтам, бенами тартиби мурофиаашро вайрон накун, аз моҳияти парванда берун набуд. Дар дохили мурофиаи судӣ дар нисбати суд беэҳтиромӣ зоҳир накард, тартиботро вайрон накард. Нисбати ягон кас таҳқир накун. Сучанда ёров. Ман киро таҳқир кардам? Киро ман таҳқир кардам? Ҳозир киро таҳқир кардисам? Вай президент гуфтагия. Январи 2015. Сучанда ёров, туҳмат накунед. Туҳмат намекунам. Баъд ҳам президент мақомоти прокуратура буд дар кор шава буд. Баъд хар нагуфтам ку охир. Харҷ гуфта су роҳбари давлат аст яку мақсади харҷ уман. Е дуруст охи роҳбар дар таҳқир кардӣ. Дуруст, ман харҷ барои он гуфтам ки сураи Аъроф да гуфтагӣ аст ин чиза. Сучанда ёров, ҳамин таҳқир кардӣ. Дуруст охи ман. Лекин ҷинояткор нестам. Оҳ, дар дохили мурофиа ҷиноят кардиста. Не, охи ман гапи Синоро гуфтам. Сино гуфта 1000 сол пеш ки ҳар ку нахар аст кофир аст. Баъд бояд гира кардан мегардад ки бача ман бегуноҳ мекунам. Дар дохили мурофиа дар ҳузури суд ҷиноят кардиста. Чӣ ҷиноят кардам? Ман президент тасвири дорам ки президент аст ки ин фармоиш мешавад мақомот ҳам мезанем. Ёров, таҳқир намояндаи ҳукумат ҷиноят нест? Ки намояндаи ҳукумат? Ҳамон одам? Ҳамон одам ман намояндаи ҳукумат сохтам? Сучанда ёров, ман сухан мекунам. Муҳтарам суд ҷинояти санад таҳқир дида шуда, ҷинояти хулигани содир шуда, ва кормандои суд ҳам ҳозир шуданд. Ривоят намекунад, гӯш намекунад, беэҳтиромӣ ба суд чораи қабил намешиносад. Чораи қабил. Чандин маротиба санад таъхир дода шуд. Ин кас ман аз симои зоҳириша кушода дод ба ҷомеаам, ба нишастагиам. Ду ҳафта пеш аз прокурори генералӣ расман узр пурсида буд. Мо ира сабт шаста, сабт яъни вайш дар дасти ман ҳаст ки прокурори генералӣ дар парвандаи ҷиноятӣ мо ягон дахолат надорад. Ман аз суханоша мебинем, бо 2 ҳафтада чӣ хел тағйир меёбад. Ман 2 ҳафта пеш ҳақиқатан хоҳишмандам чора ки ман аз прокурори генералӣ гуфтам, ман узр мепурсам, гуфтам 2 ҳафта ҳамаи кормандои суд шуданд ки ҷинояти навбатӣ содир шид. Лекин ман вақте мегӯям ки намояндаи прокуратура ин вазифаашро иҷро намекунад, ва фош мекунам ча? Баъде ки ман мебинам ки вай мегӯяд знак не знаю, мегӯям дар он ҷо менависам ки аз соли 2006 мана делаи ҷиноятӣ ки шумо буда, аз соли 10 сол шуд мақсад дорам, мана делаи ҷиноятӣ ки ман вай фош мекунам ча? Ин далеле имрӯз кӯдаки 5 солаи ман дод, ман надоштам ин далеле дар дастам. Нависе, гапи Сино, гапи Синоро гуфтам. Ҳар ку накар аст, хотираш мехонам. Аз рӯзи аввал ман ин гапа гуфтам, ки ман хар нестам. Нависе боши, иншо шотемур Нусратулло Махсумов ман дина гуфта будам, ки ҳамин прокурорро буданд, ҳукми қатл талаб карданд. Давом диҳам. Муҳтарам суд, ман хоҳиш мекунам ки дар санадтон суханое ки дирӯз манам гуфта будам, ҳамон гапам нависед, ки ман дирӯз оиди он гуфта будам ки маҳз ҳамин прокурорро буданд ки фарзанди бароманди тоҷик Нусратулло Махсумов ва Шириншоҳ Шотемурро ҳукми қатл талаб карда буданд. Ҷомеа ҳеҷ тағйир наёфтааст ин масъала қатъӣ. Ва имрӯз вақте ки мана 25 сол талаб мекунанд, ман аз он ҷавонон ягон чи фарқ надорам. Барои хизматҳое ки ман 25 сол истифода кардам, ман тонис фирӯзӣ гуфта гузаштам, мана 25 сол талаб кардам ва ё ҳукми қатл талаб кардам. Талаботи моддаи Конститутсия, ман гуфта будам, гузашта будам, боз дар санадтон нишон тед, оиди он мегӯяд, ки мо, халқи Тоҷикистон, худро дар назди наслҳои гузашта масъул ва вазифадор медонем. Яъне ман вазифадор, масъул.